Афсонаи булбулаки саргашта. Буд набуд, марду зане буданд, ки ду фарзанд доштанд. Фарзанди калониашон духтар буд, ки номаш Майрамбӣ буд. Фарзанди хурдиашон бошад, Насим ном дошт. Зан аз дунё бигузашт. Мард зани дигар гирифт, ки бисёр одами бад буд, бачаҳоро нағз намедид. Ӯ рӯзе худро ба касал андохт. Мардак аз кор омада буд, ки занаш гуфт: «Писаратон бачаи шӯхи беодоб, бо шӯхиҳои хунукаш маро безор кард. Ман тоқат карда натавониста, бемор шудам». Мард баъди шунидани ин суханҳо Насимро бизад. Насим қаҳр карда ба саҳро баромада рафт. Рафта истода буд, ки аз пешаш як гург баромад. Гург ӯро дошта хӯрд. Майрамбӣ ба ҷустуҷӯи додаракаш баромад, лекин ӯро дар ҳеҷ куҷо наёфт, фақат устухонҳояшро пайдо кард. Марьямбӣ устухонҳои додаракашро чиду дар як халта андохта, ба шохи чинор овехт. Устухонҳои халта ба булбулаке табдил ёфтанд. Булбулак аз шохи чинор парида бирафт. Булбулак парида чанд вақт ҷаҳонро тамошо карда мегашт ва ниҳоят ба падару хоҳараш ва ҷураҳои нағзаш пазмон бишуд. Булбулак парида ба ҳавлиашон омад. Дар рӯи ҳавлӣ падараш ҳезум мешикаст. Булбулак назди падар омаду дар гирдаш чарх задан гирифт. «Кише, безор кардӣ», гуфт падараш. Булбулак парида ба лаби бом нишасту гуфт: «Ман булбули саргашта, дар кӯҳову дар пушта, аз барои моиндар, моиндараки бадқаҳр, падар хору зорам кард, бесабаб озорам кард. Ман хестаму ранҷидам, сӯи саҳро давидам. Гургаке маро хӯрда, танҳо устухон монда. Хоҳараки дилсӯзам устухонҳоям чида, дар халтача ҷо карда, шохи чинор овехта». Падараш ин сурудро шунида, ҳайрон шуда гуфт: «Э, булбулак, як бори дигар бигӯ». «Чашмонатонро пӯшед, баъд мегӯям», гуфт булбулак. Падараш чашмонашро пӯшида буд, ки булбулак парида ба пеши моиндараш омад. Моиндараш дар айвон менишаст. Булбулак ин сӯ парид, он сӯ парид, ба чор тараф паридан гирифт. «Кише, безор кардӣ», гуфт моиндараш. Дар пеши айвон як дарахт буд. Булбулак парида ба шохи дарахт нишаста гуфт: «Ман булбули саргашта, дар кӯҳову дар пушта, аз барои моиндар, моиндараки бадқаҳр, падар хору зорам кард, бесабаб озорам кард. Ман хестаму ранҷидам, сӯи саҳро давидам. Гургаке маро хӯрда, танҳо устухон монда. Хоҳараки дилсӯзам устухонҳоям чида, дар халтача ҷо карда, шохи чинор овехта». «Э, булбулак, як бори дигар бигӯ». «Чашмонатро пӯш, баъд мегӯям», гуфт булбулак. Моиндараш Чашмонашро пӯшида буд, ки булбулак парида ба пеши хоҳар омад. Хоҳараш гандум тоза мекард. Булбулак дар гирди хоҳараш парвоз карду гуфт: «Хоҳарҷон, мон, каме гандум хӯрам, сер шавам, як суруди хуб мехонам». «Хуб, бихӯр», гуфт хоҳараш. Булбулак гандумро хӯрду сер шуда гуфт: «Ман булбули саргашта, дар кӯҳову дар пушта, аз барои моиндар, моиндараки бадқаҳр, падар хору зорам кард, бесабаб озорам кард. Ман хестаму ранҷидам, сӯи саҳро давидам. Гургаке маро хӯрда, танҳо устухон монда. Хоҳараки дилсӯзам устухонҳоям чида, дар халтача ҷо карда, шохи чинор овехта». Хоҳараш ба булбулак нигоҳ карду чашмонашро калон кушода, ҳайрону гирён шуда гуфт: «Эй, булбулак, ҳамин сурудакатро боз як бори дигар бихон». «Аввал ту гӯй», гуфт булбулак, «додаракатро ёд кардӣ ё не?» «Албатта, ёд кардам», гуфт хоҳаракаш. «Ҷудо ҳам ёд кардам. На фақат ман ёд кардаам, падарам ҳам ёд кардааст, моиндарам ҳам ёд кардааст. Онҳо ӯро азоб дода буданд, аз кардаашон пушаймон шуданд». «Ин тавр бошад, пеши падару моиндарат рав, ҳар се чашмонатонро пӯшеду гӯш карда истед», гуфт булбулак. Майрамбӣ рафта ба падару моиндараш бигуфт. Ҳар се чашмҳояшонро пӯшида, гӯш карда истоданд. Булбулак як давр заду асли қадим шуду фарёд кард: «Чашмонатонро кушоед!» Падар, моиндар ва хоҳараш чашмонашонро кушода диданд, ки дар пешашон Насим истодааст. Ҳар сеяшон ҷудо ҳам хурсанд шуданд. Баъд аз ин моиндар бачаяки азобдидаро хеле дӯст дошту дигар ҳеҷ вақт озораш намедод.